Салом алейкум бародар, аҳли ютуб, ишқозои Павлония. Ана имрӯз навбори навбати мо дар плантатсияе ки худмон ташкил кардагим як маълумот метавем. Асосан бисёри клиентҳо савол метаванд ки плантатсия, барои плантатсия чанд ба чанд бишноем. Мақсад агар яр яд боша, масалан яр яд бишнем, хеле бараш ба нашинонен, хеле метавонен ду ба ду бишнонен, яъне ки мо байни кӯчатҳо 2 метра. Агар ки барашта бо бишнонен, расстояние, яъне ки ширинаш бояд 4 метр шавад. Ҳозир плантатсия ки шумо дидестем, ино 4 ба 2 шинондагим, 4 ба 2. Мақсад оли вақти биёяд насиб кунад, ай ҳамин мо байнаш бо ята мегирем, яъне ки баъд 4 ба 4 плантатсия мемонад. Бо савол пайдо мешавад ки барои чи анами кӯчатҳо хеле шинондагим, яъне ки буридагим, танаш нестай. Мақсаде ки хеле шинондагим асосан барои транспортировка, барои ки ай питовникамон камтар дурай ин плантатсия, ин замине ки амино ташкил кардагим камтар дурай, барои ки камтар сабук шава, танаша буридагиму хеле решаш кити овардагим, да мақсад кӯчата болоша буридагим партагим дар корш нестай. И всё равно ахири февралда уже замин кати баробар карда, ай бехиш ай манинҷа. Мақсад бисёр одамо ки хеле намедонанд, хеле технически стресс кардана, ай бехиш, яъне ки замин кати баробар мебурен. Ба ята хеле патта мебуроя, ба дарши ята ба қувватиша мемонен. Ҳоли насиб куна ахири февралда бо видеоша мебурорем, мақсад хеле технически стресс кардана. Бо як чӣ мегам плюси хеле шинондан, яъне ки бар бисёр клиентҳо дамо хеле танаш кати, танаш 2 метр 3 метр мешавад, танаш кати роӣ карда наметавонем. Мақсад тарафҳои шаритуз айни, бо тарафҳои ашт, ваҳдат, қирған, душанбе, барои ки транспортировкада мошинда ҷой намешавад, всё равно хеле мешавад портерда роӣ кунем, ва акнун сумш ганда қимат меғалтад, барои ми мо танаша мебурем, роӣ мекунем. Ина всё равно вақте ки мешинонем, ай тагис технически срез мекунем, любой кӯчата, любойша. Бо як плюси дига ки мақсад ай барои чи ҳамиқа монда, мо метавонистем ки ябора замин кити бурем монем. Вақте ки шумо замин кити мебурен, ноябрда мешинонем, замин кити мебурен, инҷада барф меғалтад, обш мезанад, борон мезанад, мумкин ман инҷада камтар захм биёва. Мақсад барои ин захм наёфтан бо ай тагш, яъне ки як бе гета 20 сантиметр 40 сантиметр мондемушу шинондемиш. Насиб куна акнун февралда мебуремиш, эҷа ягон захм наёфтагия тоза, ба насиб куна инҷо дусета патта мебурояд, шохчао, ба ята ба қувватиша мемонем. Ҳоли ино насиб куна видео мешавад насиб. Як агротехникаи аввалине ки дар соли чӣ мега саршавии сол ҳамин амало карда мешавад. Бо нашод заказо, касе ки ҳамин кӯчат заказ кардания, яъне ки 2 метра 3 метра 4 метра вобаста ай қадш любой точкаи Тоҷикистон роӣ мекунем. Мақсад сумош занг мезанем, мепурсем вобаста ай шароит, яъне ки чанд дона мегирем, ёрдам мекунем. Мақсад любой точкаи Тоҷикистон роӣ мекунем. Кӯчат дорем, кӯчатҳои 2 метра 3 метра 4 метра плюс ниҳоло плюс қаламча. Ҳозир асосан сезони қаламча сар шудагиай. Мақсад любой точкаи Тоҷикистон роӣ мекунем бо плюс сортош. Сортҳои М1, FT, Шантон, се намуд сорт дорем. Касе ки да маъқулша, яъне ки одам да ягон одам да ваҳдадита, одами ваҳдат да М1 маъқула, М1 роӣ мекунем. Мақсад
FTش макулай, FTش рой мекунем. Яъне ки сортда проблема неста, плюс сортушда гарантия медиҳам 100%, M1 FTш шантонг мебурояд. бо худтон вақте ки мешинонем бо калон мешавад 4 метр 7 метр мешавад, бо худтон мебинем ки ҳами FT буда, M1 буда. Ҳамаш структураи худша дорад, яъне ки метавонед дига сайтҳо бинен, YouTube каналҳо бинен, FT чӣ хела, M1 чӣ хела. худтон бояд мефаҳмед структураш чӣ хела, танаш чӣ хела мешавад. хай камтар душвор аю ҷудо кардан, хай одаме ки хушрӯ изучат мекунад метавонад ҷудо кардан. мақсад қаламча ҳозир асосан қаламчада заказ гирифтестем. ҳозир вақти қаламча уже сар кадагаи бисёри одамо шинондана, яъне ки неш задана, дар коробкаҳо чиндестан, дар парник мондестан, уже сар шидагия сезони қаламча. мақсад бемавол дар ватсапмон алоқа буроен, дар ватсап чанд дона дар кора бинависен, любой точка Тоҷикистон рӯя мекунем. касе ки дар канал меҳмонай, мақсад обязательно подписаться кунен ва лайка биҷикен. саломат бошем бародаро.